ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷи. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем, пешкашто мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо дам чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотчам дар WhatsApp имои карамада рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор ҳастаи рӯй кардан Kia Rio солои нав, Opel Vectra дӯстони азиз солои 94, ҳастаи Opel-ои Astra дар кузуфи седанаш, ҳастаи Mercedes-ои Zayshik E-Class, ҳастаи Vaz Niva, ҳастаи дӯстони азиз Camry D, Opel Hatchback бо нархи арзон, Daewoo Tico, дута Daewoo Tico ҳастаи ки бо нархи арзон ҳастаи ва якта дигар Toyota Corolla D ҳастаи светои сафед, ва якта дигар Vaz 2110 ва дигар навъ маркаи мошина ҳастаи ки бо нархҳои арзон мо барои шумо қабул кардем ва пешкаш додем. Обши мошинои арзон ва курси имрӯза 119 сомону 50 дирҳам навор ҳаста. мегзарем қисми мошинои фурӯшӣ. дӯстони азиз, пеш аз наворро сар кардан якта эълон дорем ки шахсоне ки ягон хурсандӣ доранд, ягон тӯй доранд, ягон зодурӯз доранд, шахсоне ки мисол ягон тӯй дошта бошанд, намехоҳанд мисол расходи зиёдӣ кунанд, мисол дар 3-4-5 сомон ягон ҳофӣ заказ кунанд, ина ба шумо калонкаи аренда ҳастае ки калонкаҳои калонтар ҳастае ки аймаско вардагианд оригинале бо светамузикаҳош катад. дӯстони азиз ки бо нархи даст растае ва мақсад ки ба ҳама ҷо доставка доранд. нархаш 500 сомон аст. дӯстони азиз, ба ҳама ҷо доставка мекунанд ва мақсад ки ҳамаи намуд музика, ҳамаи намуд тӯёна хеле хучон, яъне запис доранд. худшон омада, худашон монда, ҳамаашон мақсад ки дар тӯйтон иштирок мекунанд. ҳамин тӯй боша, мисол ягон хурсандия, зодурӯза, ина калонкаи арзон. мақсад 5000, 4000, 3000 расход намекунад дар тӯй, ина калонкаи арзон. ҳамаи намуд кадоми ҳофизро ки мехоҳен, яъне запиша доранд, лобои намуд тӯёнарам доранд. таратураи шаҳри Бохтар, Ваш, Хӯросон, Калхозобод, мақсад Халхои Файзалӣ, таратураи Душанбе, мисол Калхозобод, куҷое ки мехонен доставка мекунанд ва нархаш 500 сомон аст. бо қатъиеш маслиҳат мекунем. якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 0550, дуюмаш рақамҳои 3839 ва рақамҳои тоқа Россия WhatsApp-и холияи марамат заказ кунен, ба шумо кортора буд. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочнаи Kia Rio соли 2017. сӯзишфурӯш бензини холӣ, мотори 1.6 литраи, коробкаш механика, ҳолати мошин баъдрон беҳтарин. мошин коробка механикаи 6 скориста аст. инашам яъне фаҳмида гирин. ҳолати мошин баъдрон беҳтарин, кондитсионер, электропакет, монитор, мултирул, ҳамаи намуд обогрев, ҳамаи намуд комфорта дорад. мошин беҳтарин ҳолат дорад. мошин яксола ҳуҷҷат дорад. дӯстони азиз, обогрев, сидена, рулш ҳамаш мақсад ки хеле чи кнопкаҳои ҳар намуд чӣ доранд. нархи мошина мега 125 000 мегем, бо муомилаи хуб мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон. 125 та бо муомилаи хуб дорад. парамои рақамҳои Россия дар рақамҳошон имо, WhatsApp ҳам пайваст дорад. дӯстони азиз, Kia Rio 6 скористаи беҳтарин ҳолат светои сафеда. мошин мегад ягон камбудӣ, ягон расход надорад. обогрев, рула мегад дорад. ягон саволтон боша, ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед, агар оидаи мошин фаҳмида, шумо ки занг занед, ё ки дар ҳамин рақамҳои Россияшон дар WhatsApp имо дорад, метавонед нависен, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳам. мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочнаи Mercedes-ои E-Class, яъне ки Zayshik светои серебристи 309 беҳтарин. соли бори 6-1998 ҳастае ки сӯзишфурӯш газ, бензина, гази ёрачорам дорад. объём мотораш 2 литраи, коробкаш механика, ҳолати мошин баъдрон беҳтарин. мошин 9 моҳи дигар танировка дорад, 4 та баллон пачка, салон тоза, кондитсионер, электропакет, ҳамаи намуд комфорта дорад. кондитсионерашам кор мекунад, электропакет, баллон 9 моҳи дигар танировка, 4 дискаҳои мақсад ки фасона, свети серебристи. нархи мошина мега 55 та мегем, бо муомилаи хуб мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. 55 та муомилаи хуб, дӯстони азиз, дар назди капоти мошин. якум рақамҳошон рақамҳои мегафон дастии ахираш 65 WhatsApp кор мекунад. дуюмаш рақамҳои билайн ахираш 45 46 18 WhatsApp дорад, ҳардушон кор мекунад. инаштам WhatsApp доранд. кадоми шумо ки мехаред, дӯстони азиз, мошина метавонед ки дар шаҳри Бохтар омада бинед ва қатчон савдо кунед. ягон саволо, ягон маълумотҳои иловагӣ боша, маромад шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳам. агар шумо дам ягон мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, барои реклама кардан, маромад дар рақамҳои 885 12 25 имо, телеграм ва WhatsApp пайваст метавонед рӯй кунед, реклама мекунем. лайкҳо разанед, наворро то охираш тамошо кунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ.
Opel Astra J аст баъдон ки дар кузуфи седан соли бори 2001 сол сӯзишвориш газ бензин мотори 8 литраи коробкаш механика ҳолати мошин баъдон беҳтарин Opel Astra J дӯстон ки Astra J 2001 сол мошин мегӯяд беҳтарин ҳолат дорад. 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 4 та баллон наваз сорад хали светои салоншам тоза кай. 8 моҳ ҳуҷҷат, баллон пачка, салон тоза, мошин сайсани хуби техникӣ дар чотка, электропакет ва дигар чизо. Нархи мошина мегӯяд 45 та мегӯям бо муомила мекунем мегӯям мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Конибодом сунад. Ноҳияи Конибодомда 45000 сомонӣ аст муомилаи хуб мегӯяд мешавад. Промои рақамҳои Россия дӯстон дар рақамҳошон WhatsApp доранд. Ягон саволтон боша, ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин Astra J фаҳмидан маромад шумо занг занем ба шумо ҳамаша фаҳмода метавонад. Промои рақамҳои Россияи дар рақамҳо WhatsApp дорад дӯстон азиз. 45000 сомон аст дар шаҳри Конибодом арзон мешавад. Дигар маълумотои пурра аз худашон ва кадомида мошин дар кораи мақсад чизе ки кадом маркаи мошине ки лозим бошад дар комментария монависед чӣ хели мошин ба шумо мемонем. Дар видео оянда аз фурӯшондаҳо мо интихоб карда пешкаш мекунем. Лайкҳоро назанед навора то охираш тамошо кунем. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra аст ки срочнаи соли бори 1990 аст ки полни худ мегӯяд 94 кардагӣ. Нахада мегӯям мошинча чоткаи 90 сол 94 кардагӣ. Сӯзишвориш газ бензина объем мотори 6 литра коробкаш механика сари мошин мегӯяд чоткаи мошин полни худ мегӯяд дурун берун шамаша мегӯяд мақсад ки айсар кардагӣ мошинча мегӯяд чотка ягон камбуда фақат як ҳуҷҷатш буд шудага ҳуҷҷат мекунӣ тамом. Салон тоза кард, чухолакҳои фасода паталогшам нав кардаги сон азиз. Задни камера дорад, телевизор мегӯяд дорад, ҳамаш мегӯяд кор мекунад. Мошинча бе ягон камбудият сон фақат мақсад ки як ҳуҷҷаташ буд шудага тамом дига салон палон балон ҳамаш ҳолати кория. Нархи мошина мегӯяд 25 та мегӯям бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара. 25000 сомонӣ муомила савдош дар назди капоти мошин. Хоб дӯстон азиз сета рақамҳои телефон доранд. Якумаш рақамҳои мегафон ахираш 3918, дуюмаш рақамҳои WhatsApp тоқа ахираш 0390 иштам WhatsApp-и холӣ дорад ва сеюмаш промои рақамҳои Россия ки тоқа рақамҳош кор мекунад ахираш 73. Мегафони якум 18 дасти, дуюмаш рақамҳои мегафон 97 WhatsApp холӣ ва сеюмаш рақамҳои Россия промой. 25000 сомон аст муомилаи хуби хуб мекунем мегӯяд срочна сум дар 94 сол. Ягон саволтон боша, ягон маълумотои иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин мошин фаҳмидан шумо занг занед ба шумо фаҳмода метавонанд. ва дӯстон азиз аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳамин силкаи навори моро дар WhatsApp имо дигар сайтҳо агар тонед ҳамин силкаша подлисаш кунед. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. вазни вазсай баъдон ки светои сафеда як дона аз сурат дошта ки соҳибшон роӣ кардан агар ки шумо ки харидори аниқ бошем бо сурат гирифта роӣ мекунанд. вазни вай светои сафеда беҳтарин ҳолат дар соли бори 6 мегӯяд 1998. Сӯзишвориш газ бензин мотори 0.6 литраи коробкаш механикаи сайсари мошин мегӯяд чоткаи мошин мегӯяд як даст гаштагия дӯстон азиз мошин сода ва алишам мешавад ба Opel-ои Vectra. Мошин салон тоза карда балоншам ҳолати кория светои сафеда дӯстон азиз мотор кузуф ҳамаш мегӯяд 100%. Мақсад ки балон мегӯяд 90%. ҳуҷҷатҳои мошине ки буд шудага дӯстон азиз скорисош мегӯяд соза, коробкаш мегӯяд соза дӯстон азиз мақсад ки мошин соза. Хоб нархи мошина мегӯяд 20000 мегӯем бо муомилаи хубам мегӯяд мешавад соҳибшон ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ дар ноҳияи мақсад ки шаҳраки Бобоҷон Ғафуров дӯстон азиз. шаҳри Хуҷан шаҳраки Бобоҷон Ғафуровтай 20000 сомонӣ аст муомила дорад. Ягон Opel-ои Vectra А бошо мегӯяд алиш мекунем. Якумаш рақамҳои TCL дасти ахираш 3979, дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 783 ишта WhatsApp доранд. рақамҳои Россия иш 83 WhatsApp кор мекунад. маромад кадомтон ки мехаред 20 та арзон мекунад, кадомтон алиш мекунем ба Opel Vectra дӯстон азиз алиш мешавад бухтон устша маслиҳат мекунем. дӯстон азиз фақат одамони харидор мегӯяд занг занед ки алиш мекардаги дигар маълумотои пурра ва анед аз рақамҳои TCL ё ки аз рақамҳои Россия маромад дигар маълумотои пурраша аз ҳамин рақамҳо гиред. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст баъдон ки Toyota Camry 2. соли бори 2007 сол аст ки сӯзишвориш бензина объем мотораш 2.4 литра коробкаш автомата мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. дӯстон азиз светош инам хеле светои свети инам хеле галобойс ки мегӯяд инам хеле светай мошин мегӯяд ҳолаташ мегӯяд бе ниҳоят мегӯяд тоза як сола мегӯяд ҳуҷҷатам дорад. мошин салон тоза ҳамин намуд комфорт балоншам нав. нархи мошина мегӯяд 95000 мегӯем бо муомила мекунем мегӯям мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстон азиз 95000 бо муомила дорад.
خب پراموی رقم‌های مگافونی صاحب شدن کدام شما که می‌خرین زنگ زنین معلومات پورا و انیش از همین رقم‌ها گیریم. اگر شما در یگم ماشین یگم خانه یگم زمین یگم کوارتر چیزی که برای اکرام کردن باشد مرا در رقم‌های واتساپی بالا بوده اخیرش 20 در روی کنیم و در ویدیو آینده реклама می‌کنیم. شما با خودت مهنت‌های ما لایک را فراموش نکنید گذارید و نواری ما رو تا آخرش تماشا کنید. میگذاریم با هفته ماشین فروشی است که واز 21010 سویتای سفید молодежный ماشین چخاله که در کامنتر بچه‌ها بسیار خواهش کردن. سال بریوشش 2000 سال است که سویچ فروش بنزین خولی موتور 6 لیتر коробкаш механикаи ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار داره. ماشین میگه سازای 8 ماه دیگه میگه حجت داره میگه سروشنا سوم در کرای. دوستان عزیز نرخ ماشین میگه 11000 میگم. دوستان عزیز با کانتر دیگه میگه ارزان هم میشود و ماشین عین حال قرار داره در شهر دوشنبه. ماشین خیر است خودت نگفتیم 8 ماه حجت میگه ماشین میگه سوزا. دوستان عزیز سروشنا سوم در کرای 11000 معامله سوداش میگه در نزدیک کاپوت ماشین و ماشین عین حال قرار داره در شهر دوشنبه. رقم‌های صاحبشون هست مگافون یگان سوال تو مشاگو معلومات الهاگی باشه اگر اویده ماشین فهمیدن شما زنگ زنین و شما فهمونده میتونن تا قصد سوم میگه علیش نمیشه میگه سوم در کار میگه برای رسی رفتن برام دیگه معلومات گیریم. میگذاریم با هشتم ماشین فروشی نوبتی است بعد روی تویوتا کارولا د سویتای سفید سال بریوشش 2009 سال است که سوی فرش گاز بنزین ابی موتور 6 لیتر коробкаш механикаи سیستم ماشین میگه چوت کردن از ماشین میگه سوزای варианти аз алиша мегад мебинем мегад мақсадки пешниҳод кинин яксола танировка дорад яксола ҳуҷҷат дорад аз мотор мегад созад гази иродшуд дорад азиз ҳамгаз ҳам бензин мегад кор мекунад гази иродшуд задни камера кондитсионер печка кор мекунад задаги пӯшидаги мегад варид мегад надорад ва сумаки нархи мошин мегад 69000 сомон аст аз каунтер дига мегад муомила мекунем тоқа мақсадки савдош мегад дар назди капоти мошин алиша мегад ҳаст мегад метавонем вариантша мегад пешниҳод кунем мебинем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе сурат ва нархшам қимат нест 69 та мегад бо муомила мекунанд ҳамин хел нархуда редки меғалтанд кадомиш буд аgar маъқул ки бошад шумо агар харидор бошед барома дига маълумотро аз худашон гирем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ аст ки дайво тико бо нархи арзон срочна соли бароишаш 1996 суи фурӯш бензин мотор 1 литр коробка механикаи мошин мегад нахадо суна мошин нахаду دوستان عزیز ماشین میگه نرخش میگه 8000 سومانی است میگه صاحبش میگه بو کانتر میگه ارزان میکنیم ماشین خیلی سایسه نه زوره نه بیزه با سرد نیست است داکومنتوش میگه هسته نمیدونم چند قبول شد چخیلی باشه وقت معلومات میگیریم ای ماشین کانتر خیلی ویدیو خاص بینیختم نرخ ماشین 8000 سومون است ماشین قرار داره در شهر دوشنبه رقمای سوشون است مقصد که نه پایان 15 میتونیم معلومات پورا وانش از رقمو گیریم. میگذاریم با دهم ماشین فروشی اوپل آسترا اف که در کوزیفی خچبک سروشنای با نرخ ارزان سویتوی نمخل سیو اسفال نی سال بریوشش 1994 است که سویچ فروش گاز بنزین موتور 6 لیتر коробкаш механикаи سایسر ماشین میگه نخدو از ماشین سوزای نمخل سویتوی اسفال نی سویت بالونش هم ولات کوره سالونش هم توزاکای ماشین میگه سوزای нархи мошина мега 17000 мегем бо муомилаи хуб мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри турсун зода 17000 муомилаи савдои хуб мегад ӯ дар назди капоти мошин дорад. хоб рақамҳои мегафони ҳисобишона кадомиш буда ки маъқул ки бошад занг занед маълумотои пурраша аз ҳамин рақамҳо гиред то қад суми холия мегад алиш намешавад мошина хайр аст худша нагуфтам салонш деги ранги солҳои 97 мумкин кардагиам барои ки салонш 97 сон аз нархи арзон гуфта 17000 бо муомила дошта дар шаҳри турсузода дигар маълумоти пурра аз худашон барама занг занен агар шумо дар мамхали мошини фурӯши хона замин квартира ягон реклама боша барои реклама кардан барои фурӯхтан дар рақамҳои 885 1220 ватсап имо кор мекунад телеграм ҳам дар боло буда дар боло ҳастаем ҳамин дар рӯи реклама мекунем лайкор аз ане фаромӯш накунед навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ боз як дайво тико дига аст ки бо нархи арзонай срочнае соли бoriушаш 1997 аст ки суи фурӯш газ бензин мотор 08 литр коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мегад свети салфету балонашам ҳолати кори салоншам созай мошин мегад созай нарх шуда арзанда дӯстон азиз ихе нархудам редки меғалтанд нархи мошин ҳамагӣ 9000 сомонӣ аст бо ҳамира мегад муомила савдо мегад мекунем
9000 мошин мега дар шаҳри Кӯлоб айни ҳол қарор дорад. Тоқа суми холияе. рақамҳои соҳибшон аст, рақамҳои Тсел, кадоме то ки мехарен занг занед, маълумотҳои пурра ва аниша аз соҳибашон гиред. шумо дам агар ягон мошини хона, замин, квартира боша барои якам вақта маромад дар рақамҳои болобудан роӣ кунен. ва ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.